ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорвон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо як хабари нав пешкаши шумо мегардонем. Баъдан саволҳое ки равон кардагӣ буден ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат то охири навора тамошо кунед. Нафароне ки гирифтори бемории дил ҳастанд ё хирашавии чашм доранд, ба шумо доруи Алҳадаяро тавсия медиҳем. Капсула ва равғани сиёҳдона мебошад. Инчунин барои зиёд кардани риш ё барои баланд кардани қад ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ё зиёд кардани мӯи сар ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Суроға дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳо карда мешавад. Инчунин доруҳои варзишӣ низ дастрас кардан мумкин аст. Ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Занг задани шумо дастгирии мо мебошад. Аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, скидкатон мекунам. Аввалин ахбороти мо оиди дастур додани президенти Федератсияи Россия Путин ба ҳукумат. Ҳозир нусхаша мехонем, гӯш кунед. Владимир Путин, раиси ҷумҳури Федератсияи Россия ба кабинаи вазирон дастур додааст, ки ба масъалаи сода кардани ҷалби муҳоҷирони меҳнатӣ ба сохтмонҳо расидагӣ кунанд. Путин ба ҳукумат супориш дод то 1 март ба масъалаи ҷалби содаи муҳоҷирон ба соҳаи сохтмон расидагӣ кунанд, таъкид шудааст дар хабар. Вазорати сохтмони Русия барои вуруди содаи муҳоҷирони меҳнатӣ бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ пешниҳод карда буд. Зикр гардид, ки ширкатҳои ниёзманд ба нерӯи корӣ метавонанд муҳоҷирони меҳнатиро бо риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва таъмину кори манзили зист ҷалб намоянд. Бародарони азиз, президенти Федератсияи Россия ба ҳукумат супориш дод, ки барои ҷалби муҳоҷирон, яъне ки ҳама таъминотҳоро муҳайё кунанд ва қайд кардагӣ ҳастанд, ки аз сабаби норасоии қувваи корӣ ҳар касе ки ҳар ширкатҳои сохтмоние ки мехоҳад муҳоҷироро дохили Россия кунад, вай бояд ба намояндаҳои худша ба ҳамун кишвар равона кунад. Яъне ки Россия ана ҳамун ширкатҳои сохтмониш бояд намояндаҳои худша, мисол мегирем ба Узбекистон, ба Тоҷикистон, ба Қирғизистон, ба ҳами ҷаҳо равон кунад ва муҳоҷирои хоҳишманда номнавис карда гирифта ба Россия бубаранд ва ҳар муҳоҷиреро ки дохили Россия мекунанд, бояд ки барои бурдагии худшон ҳамун муҳоҷира ҷавобгӯ бошанд. Мисол ба ҷои истиқомат, яъне ки ба хона, ба хӯрокворӣ, пули маош ва сару либос таъмин карда шаванд. Ва ин чиз низ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай дида мешавад, чунки дар ҳамин комментарияҳо ма чандин суханҳои бародароро хондам, ки навиштагӣ буданд, ки оё дар деҳаҳои мо номнавис кардестияну ва як миқдори маблағ талаб кардестиян барои ба Федератсияи Россия бурдан, оё ҳамин ҳақиқат дора ё ин ки не? Рости гап, ма талаб кардани маблағ шона намедонам, ки то куҷо ҳақиқат дора, лекин дар ҳоле ки намояндаҳо аз Федератсияи Россия меоянд барои номнавис кардан, ба чени медонистагӣ ва ба чени маълумоти мо ҳамин хеле, ки он намояндаҳо бояд ки анаму чиптаи муҳоҷира худшон харидорӣ кунанд, гирифта ба Россия бубаранд, ба ҷои зист, хӯрокворӣ, либоса, пули маош, ҳамаша бояд ки худшон ҷавобгӯ бошанд. Тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Бо диққат гӯш кунед. Як кас нависта, ки кам-кам фаҳмондести мардума, меоем ҳоли мунтазир бошен, обод мекунем. Гап нест, бародари азиз, обод кардани шумо ободии оилаи ҳар яки мо шумоe. Ҳар касе ки саҳми худша баҳри ободии ватан, ободии миллати худаш мегзора, вай ободии танҳо ватан ба ҳисоб намерава, балки ободии оилаҳои мо шумо низ ба ҳисоб мерава. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. И духтури дандон бародари тоҷикай. Айном Юристиҷей муроҷиат кун, скидкат мекунад. Арабка нависай: салом акаҷон, раҳора мегуфтен моҳи марда ҳуй мешаванд ё ин ки не? Мутаассифона дар бораи кушодашавии марзҳо ягон маълумот нестай. Яъне ки марзҳои Федератсияи Россия бо ҷумҳурии Тоҷикистона дар назар дорум. Аббос Абдуқодиров нависай: ассалому алайкум акаи Сормон. Ҳамон ба Русия омад, дар ҳақиқат бемор бошад, справка туғрӣ кардан, ба дар куҷо муроҷиат кардан дар кор? Пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки справка шумо туғрӣ карда метонед, яъне ки ягон хешованди шумо дар Россия қарор дора ва справкара аз ягон беморхонаи Россия ба ному фамилияи шумо мегира ва равон мекуна, бе ягон монеагӣ шумо метонед, ки ҳамун паспорти хориҷитона бигирену ҳамун справкаи рӯйкардагиро бигирен, ба аэропорт бурен, муроҷиат кунем ба ҷои чиптафурӯшҳо. Дар ҳолати харидорӣ кардани чипта шумо ҳамун ҳуҷҷати тасдиқкунандатон, справкаи беморитон ба ҳисоб мерава. Ҳамура нишон метиҳен, бе ягон монеагӣ ба шумо билет мефурӯшану
дохили Россия мегардем. Иванов нависай: ака ҳами пневматика ё воздушка ҳаст, ҳамира документ кардан дар корай, ҳичи намеган барои истифода бари, ҷавобша гӯен илтимос. Дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар назар дошта бошӣ, мутаассифона ин чиз мумкин нестай, яъне ки истифода бурдани электрошокер, корча ё ки пневматикаву дигар чизҳо аллакай ин силоҳҳои ҷангӣ ба ҳисоб мераванд, мумкин нестай. Ба ҳамаи мо шумо маълум аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан дар шаҳри Душанбе рейдҳои шабонарӯзӣ низ гузаронида мешавад аз тарафи коркунои мақомотҳои дахлдор. Ҳар шахсияте ки агар бо ин гуна чизҳо дастгир шуданд, ҳатман ура ба ҷавобгарӣ мекашанд ё ки ҳабси маъмуриш мекунанд то 15 шабонарӯза. Дар ҳолате ки шумо агар дар бартон ҳамун чизҳоро бигардонен, истифодашон накунен, мисол корча, электрошокер ё дигар чизҳо. Ва ин чизерам ки худат савол додӣ, ин ҳуҷҷатгузорӣ кардан намешавад, мумкин нестай. Суфиев Ҳабибулло нависай: салом ака, ҳами худам сеюм боре ки менависам, ҷавоб наметӣ. Ҳами ман худам паспорти Россия надорам, лек амаким дора. Ма бо ёрдами вай Россия рафта метавонам. Оё ягон роҳ дора? Акаҷон тезтар ҷавоб диҳед. Пешакӣ раҳмат. Мутаассифона бо воситаи амакит ту наметавонӣ ки вориди Федератсияи Россия бигардӣ. Амакит танҳо метавонад ки фарзандҳои худша асос бишава, ҳамун гражданство доштагиш вориди Россия бигардона, леки дар инҷа асос шуда наметавонад. ин чиз ки амакит ё ки тағоит гражданство дошта бошаву тура ворид ба Россия бигардона. Падар ва модари худат агар ҳамин ҳуҷҷатҳоро дошта бошанд, бе ягон мушкилӣ ту метавонӣ ки вориди Россия бигардӣ. Суҳроб Тоиров нависай: бародар, мо ҳаррӯза хабарҳои шуморо гӯш мекунем. Агар имкон бошад тарзи талаффузи суханҳои тоҷикиро, масалан пробка, ба тоҷикӣ тамбашавӣ ном дорад. Бародари азизмон дар назар дора ки мо бо лаҳҷаи забони тоҷикӣ бисёртар гап занем, яъне ки чизҳое ки дар адабиёти худмон омадагӣ ҳастанд, ҳамун чизҳоро истифода барем, ҳамун калимаҳоро. Лекин бародари азиз, мутаассифона мо ин гуна барномаҳои худмонро пеш бурда наметавонем, аз сабабе ки мисол ҳозир шумо мефаҳмед ҳамин калимаи тамбашавиро, баъзан нафарҳое ҳастанд ки тамбашавӣ агар мо бигем, вайҳо дигар чиз мефаҳманд ё ки умуман ҳамин чиза намефаҳманд. Ба ҳамин хотир мо кӯшиш мекунем ки то чанде набоша осонфаҳм ба мардум пешниҳод кунем ки душворишон накуна гӯш кардани ҳамин мавзӯъҳо. Мустафоев Мубориз нависай: акай Сорбон дар ҳамин масъала равшанӣ андоз. Дар соли 2021 барои гирифтани вид на жительство ва ё шаҳрвандии Федератсияи Россия ягон сабуки шудааст. Инчунин мегуфтед ки муҳлати гирифтани вид на жительство ва шаҳрвандии Федератсияи Россия чӣ қадар тӯл мекашад. Бародари азиз, дар ин бора пас аз моҳи январ, яъне ки пас аз соли нав моҳи январ даромадан ахборотҳои навша мутаассифона ҳоло дастрас кардагӣ нестам ва маълумот надорам ки баъди соли нав чӣ гуна шудагиаш шарт ва шароити гирифтани вид на жительство ё ки гирифтани шаҳрвандии Федератсияи Россия. Ҳамин қадар ахборотша дастрас кардагием ки дар соли 2021 квотаҳо барои гирифтани шаҳрвандии Россия камтар кардагӣ ҳастанд ва рӯзҳои наздик интизор бошен, ягон маълумоти пурра дарёфт кардем, мехонем, баъдан пешкаши шумо мегардонем. Акбарҷон 01 нависай: ассалому алайкум бародари азиз, байни Тоҷикистону Узбекистон аниқ ҳуй шидагӣ ҳаст, ҳамира бифаҳмон. Албатта ки байни ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Узбекистон парвозҳои мунтазам барқарор шудагиай. ҳафтае як маротиба аз Душанбе ба Узбекистон парвоз ҳастай ва ҳафтае як маротиба аз ҷумҳурии Узбекистон ба шаҳри Душанбе. Хушбахтона ки парвозҳоро барқарор кардагӣ ҳастанд. Матинов нависай: салому алайкум брат, дар бораи муҳоҷиро ягон маълумотҳо ё ки қонунҳои нав ҳаст нест, ку як маълумот бите рӯшантар бифаҳмон. Чӣ гап чапи навай? Бародари азиз, дар бораи муҳоҷирон мутаассифона ҳоли ана ҳамин рӯз ягон ахбороти нав нестай, вале ҳаррӯза агар ахборотҳои нав кишиданд, мо пешниҳоди шумо мегардонем. Баъзан нафарҳо менависанд ки дар бораи муҳоҷиро чиба бисёр гап мезанед, ба хотире ки ҳастанд нафарҳое ки ниёз доранд ба ҳамин гуна ҷавобҳои мо ва ниёз доранд ба ҳамин гуна фаҳмондадиҳиҳои мо. Ба ҳамин хотир ҳар чизе ки тааллуқ дора, вобастагӣ дора ба муҳоҷиро, мо ӯ чиза низ пешниҳод мекунем. Мо баҳри
ҳама намекунем чиза. Ҳамун касое ки моро тамошо мекунанд ва ҳамун касое ки мехоҳанд дар ҳамин бораҳои муҳоҷиро маълумот дошта бошанд. Ав касое ки намехоҳанд мо дар ин бора гап занем, хоҳиш мекунам тамошо накунен, хубтар. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар бошад дар комментария саволотонро бинависен. Дар канали Юрист TJ обуна шуданро фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.